Дӯстони азиз, Худо нигаҳдор. То инна лиллаҳ, инна лиллаҳ ва инна илайҳи роҷиун. Ростиш, ҳар вақте ки як хабари нохуш ба шуморо метиҳем, ростиш худам зиқ мешавам. Бародарое ки хайдина мо партофтем мошинша барои кофтан, хитом фаҳмиде, ҳатто даже дар Радиои Озодӣ додан шу. Ду нафар, дута мақсад синни сол рафта, падар ва модар гузашта шиданд, се гудак маъюб шиданд, се нафар дигарам ҳамчунин дар больница дар шаҳри Челябинск. Хуб, боз як хабари нохуши дига, бародар дигара монда будем, ман видеоша удалить мекунам. Бародарам мақсад киштиянаш ё фалақш дохтиян, ё ки намедонам, дар як ҷангал ёфтиянаш. Мутаассифона, баъзе маҳал меге, бародаро, бигӯе, вақте ки ҳар як коре мешава, видео мекунӣ, баъд мегем: ёфтиш, аз куҷо ёфтиш? Мо ҳамаи чиза гуфта наметунем. Як хелеш дар Украина пайдо мешава, як хелеш дар Турсия пайдо мешава, як хелеш мембра. Мақсад, ҳамаи чиза гуфтан дар кор нест. Баъд дуюмборае ки мо видео мекунем, нисбати ҳамон бародаре мегем, мирда ё зинда ёфтемш, шартам нест видео суратша бубинӣ, ки ин бародар мақсад нохуб аст. Хуб, дар ҳаққш дуогӯ боше, ки ростиш хеле зиқем. Бародар гузашта шидай, ростиш уже писидай. Ҳатто ҳамун бародар намедонам чӣ хотир вай кишта шида будай. Хуб, дӯстони азиз, як бачаки ёши дигара мемонам. Ростиш, нумша фуромӯш кардам. Модараш бародароро гуфт, ба мо партофтанд. Рости, дар ҳайни видеози дига да ёдам нест, ки телефоне ки айвай бихонам. Хулоса, ном, фамилия, номаша мемонам, ҳамин бачара суратҳоша мемонам. Хоҳиш мекунам, ба хотири Аллоҳ, ба хотири ҳамин додар, ба хотири мардуми мусалмони худму ҳамин видеоро паҳн кунӣ, то ки чӣ шава, ҳамин бачаак ҳам ёфт шава. Бародарои азиз, акаҳо, додаро, модаро, шахсое ки мере ягон шаҳрҳо, баъд пайдо меше, видеотон мекуна: «Ака, удалить ки, ман қаҳр карда будам, ман сир карда будам, ман қатъи арӯсам будам, ман зан доштам». Хулоса, ҳамин хел баъд баҳонаҳо бисёр мешаванд. Ба падару модарто занг бизанед, хоҳиш мекунам. Ман баъди як видеои дига барои модаро мемонам, барои кор, яъне ки барои модаро, иншаллоҳ, бо пага саҳар ё пага абити, иншаллоҳ. Барои мо Худованд раҳмати мағфираш кунад, модарам Худо раҳмати мағфират кунад. Дӯстони азиз, ҳама вақт биё як мешем, сарҷамъ шем, ҳамдигарро ёрдам кунем. Муроҷиатам ба блогерҳо мекунам, ба бародаро мекунам. Бас будагист, хоҳиш мекунам, биёй сарҷамъ шем, ҳамдигария дастгирӣ кунем. Мебахшед, ман миллатпараст нестам, мухлиси ҳамаи ҳами одамои варзишгаром. Ҳатто дар Ҳабиб Ислам, дар дигар дигаро мебинӣ, лайк мемонӣ. Вақте мегӯ як модар гум шуда, як бародар гум шудааст, хоҳиш мекунам, ҳам видеоро дастгирӣ кунем. Мутаассифона, ҳамун видеоро дастгирӣ намекунанд, намедонам барои чӣ. Дигар чӣ бугӯ, намегӯм, ба Худо зиқам. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад, дар ҳаққи мо дуогӯ бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. بسم الله الرحمن الرحیم. میرسد روزی که ما را مرگ مهمان می شود، خانه آبادی ما آن روز ویران می شود. چون بگردد جان ما آن روز به فرمان خدا، در سری بالین ما آن روز فغان سر می شود. چون بگردد جان ما آن روز به فرمان خدا، در سری بالین ما آن روز فغان سر می شود. در سری بالین ما آن روز فغان سر می شود. الله الله يا الله، حق لا إله إلا الله. الله الله يا الله، حق لا إله إلا الله. صل على محمد سخي يا رسول الله، صل على محمد سخي يا رسول الله. ما خود را ندیدیم، نام خوشت شنیدیم. ما خود را ندیدیم، نام خوشت شنیدیم. دینی تو برگزیدیم یا مصطفی محمد، دینی تو برگزیدیم یا مصطفی محمد. الله الله يا حق لا إله إلا الله. صل على محمد سخي يا رسول الله. صل على محمد سخي يا رسول الله. در مکه شد مکانت بالای عرش نامد. در مکه شد مکانت بالای عرش نامد. حق میگوید سلامت یا مصطفی محمد. حق میگوید سلامت یا مصطفی محمد. فردا همین محمد نزدیکی محشر آید. فردا همین محمد نزدیکی محشر آید. محشر کند تماشا از جمال محمد. محشر کند تماشا از جمال محمد. الله الله یا الله حق لا إله إلا الله. صل على محمد سخي يا رسول الله. صل على محمد سخي يا رسول الله. فردا همین محمد نزدیکی دوزخ آید. فردا همین محمد نزدیکی دوزخ آید. دوزخ شود گریزان از هیبت محمد. دوزخ شود گریزان از هیبت محمد. دوزخ شود گریزان از هیبت محمد. اللهم صل.